дар оғози чорабинии муовини раиси шаҳри Душанбе Мавсума Муинӣ паёми шодбошии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалиро ироа намуда аз ҷумла зикр намуд ки фестивали байналмилалии эҷодиёти бадеии кӯдакон ва наврасони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил Шукуфаҳои пойтахт ки бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рӯзҳои 6-10 декабри соли ҷорӣ дар пойтахт бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид баҳри таҳким бахшидани муносибатҳои дӯстона байни кӯдакон ва наврасони соҳибистеъдоди ҷумҳурӣ ва кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил омӯзиш ва эҳтиром ба таъриху фарҳанг, адабиёту санъат, арзгузорӣ ба тамаддуни ҳамдигарӣ баргузор шуда истодааст баҳри муаррифии имконоти шаҳри Душанбе ҳамчун пойтахти фарҳангии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соли 2021 ва дарёфти истеъдодҳои нави наврас заминаи хуб фароҳам меоварад. Дар идома ба иштирокчиёни фестивали байналмилалӣ ҷоми лауреати фестивал ва дипломҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар вазъияти тантанавӣ супорида шуд. Ман имрӯз дар фестивали Шукуфаҳои пойтахт иҷро кардам, сазовори ифтихорнома шудам. Миннатдории худро мерасонам. фестивали байналмилалии эҷодиёти бадеии кӯдакон ва наврасони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил Шукуфаҳои пойтахт тӯли чанд рӯз тавонист ки ҳаятҳои эҷодии кӯдакону наврасонро аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо намояндагӣ аз халқу миллатҳои гуногуни сокини Тоҷикистон аз ҷумла арманҳо, русҳо, туркманҳои узбекҳо ва қирғизҳо бо шумули наврасони эҷодкор аз марказҳои эҷодию таҳсилоти иловагӣ ва студияу ансамблҳои бачагонаи шаҳри Душанбе ки дар маҷмӯъ зиёда аз 350 нафарро ташкил медоданд сарҷам намуда ба ҷашнвораи ҳақиқии ҳунару истеъдоди насли фардосози кишвар мубаддал гардад. Дар ин муддат иштирокчиёни фестивал дар саҳнаҳои гуногуни муассисаҳои фарҳангии пойтахт дар бахшҳои рақсу овозхонӣ, навозандагӣ ва хониши бадеӣ ҳунарнамоӣ намуда инчунин дар ҷараёни кори форуми дуюми байналмилалии Душанбе шаҳри имконоти рушди кӯдакон ки субҳи 9 декабр дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон доир гардид ширкат намуданд. мо дар фестивали Шукуфаҳои пойтахт иштирок намуда як рақси миллиро пешниҳод кардем. Аҷаб шаҳри диёрои Душанбе, хаёлам зеби дунёи Душанбе. Гала-консерти иштирокчиёни фестивал аз суруду тарона ва рақсҳои ҷолибу диданӣ ки аз ҷониби кӯдакону наврасони соҳибистеъдоду эҷодкори шаҳру ноҳияҳои Деваштич, Бобоҷон Ғафуров, Дӯстӣ, Лахш, Ванҷ, Турсунзода, Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар омода гардида буд, бори дигар аз майдони фарохи муаррифии шоистаи ҳунару истеъдод ва фарҳанги воло доштани имконоти шаҳри Душанбе ба сифати пойтахти фарҳангии Иттиҳоди давлатҳои мустақил гувоҳӣ медод. дар фестивали Шукуфаҳои пойтахт суруди Гулчинро хондам. дар оянда хеле кӯшиш мекунам ки бо дар дигар озмунҳо иштирок кунам. фестивали байналмилалии эҷодиёти бадеии кӯдакон ва наврасони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил Шукуфаҳои пойтахт 10 декабри соли 2021 низ идома намуда аз ҷониби иштирокчиёни он дар мактаби интернати рақами 1 шаҳри Душанбе барои кӯдакони ятиму бепарастор консерти идона доир карда мешавад.